дар вилояти Суғд субҳи имрӯз сана 11 июл рейди муштарак ташкил карда шуд. Дар он нозирони хадамоти огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва комиссияи ҳуқуқи кӯдак дар вилоят дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рейд гузаронданд. мақсади он пешгирӣ аз ҷиноятсодиркунӣ, ҷалб намудани ноболиғон ба корҳои музднок, ғарқшавии онҳо дар кӯлу дарёҳо ва ҳамчунин баландбардоштани маърифати ноболиғон ба ҳисоб мерафт. мақсади ин амалиёти реди мо аз инҳо иборат мебошад. оиди кирдорҳои ноболиғоне ки ба оварагардӣ машғул мешаванд, ба талбандагарӣ, ба ҷинояту ҷинояткорӣ ва бадахлоқӣ ва бозиҳои компютерӣ ва дигар ҳаракатҳое ки мекунанд барои онҳо маън аст. мо барои ин чорабиниҳоро гузаронда истодаастем. ва ман як корманди мақомоти корҳои дохилӣ аз волидайнон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки болои фарзандҳояшон назоратро сахт ва ҷиддӣ қарор диҳанд. зеро яке аз сабабҳои асосии ҳамин содир кардани ноболиғон ин аз беаҳамиятӣ ва хунукназаронии волидайнҳо мебошанд. ин гурӯҳи нозирони хадамоти огоҳонӣ ба ҷуз аз анҷом додани вохӯрӣ бо ронандагони хатсайрҳо ҳамчунин бо ноболиғон дар алоҳидагӣ корбарӣ карданд ки онҳо дар микроавтобусҳо ба чидани маблағи роҳгиро машғул буданд. давоми 5 соати амалиёти махсуси нозирон беш аз 20 нафар ин гуна ноболиғ ки сину солашон аз 9 то 17 сола буданд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуд. мақсад дар ҷойҳои ҷамъиятӣ муносибати хубро ба роҳ мондан, эҳтироми калонсолонро ба ҷо овардан ва баробари ин пешгирӣ намудан аз ҳуқуқвайронкунӣ аст. ҳамчунин худи ҳамин рӯз ин гурӯҳ ба охири нуқтаи хатсайр омада ба ронандагон суҳбат анҷом доданд ки ноболиғонро ҳамчун ҷамъоварандаи маблағи роҳгиро истифода накунанд. бо онҳо барои баландбардоштани маърифат суҳбатҳо анҷом дода шавад. зеро имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳое паҳн мешаванд ки ҷангу ҷанҷоли ноболиғон бо калонсолон дар дохили микроавтобус ба назар мерасад ки ин ҳолат оқибати хуб надорад ва ҳатто ба марг низ оварда мерасонад. шаҳрвандон дағалона муомила карда истоданд. барои 5 дирам ё 10 дирам ё 1 сом ҳамин чизо дағалона муомила карда дар шабакаҳои интернет паҳн шуда истодаст. ҳамин чиз шумо хеле огоҳ карда истодед ки ҳамин чизо дар оянда такрор нашавад. мулоқоти нозирони хадамоти огоҳонӣ дар нуқтаи охирини хатсайри рақами 55 низ сурат гирифт. ин хатсайр беш аз 30 микроавтобус дорад ва ба сокинон хизматрасонӣ мекунад. хатсайри онҳо аз мавзеи абрешими шаҳри Хуҷанд ки дар микроноҳияи 34 ҷойгир аст шурӯъ гардида то деҳаи хистиварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров идома мекунад. ҳозир 90%аш дараш автомат, дали автомат мондагӣ. шофирҳо худошон пул мешинанд, худошон муомила мекунанд ва шаҳрвандоки хай ман рафта мебиём муомилашон хай на хай ку муомилаи нақс кунитон шаҳрванд ва ки пассажиро ки калоно ҷотитон хай бачадоро бачатон бағалатон ба гирон шинитон гуфта ҳамин хел ваҳо мешад супоришо мешад. ҳамчунин ин гурӯҳ марказҳои савдои бозор ва соҳили дарёро аз назар гузаронида ноболиғонро огоҳ карданд ки ба ҳуқуқвайронкунӣ даст назананд. бидуни огоҳии волидон ва шахсони калонсол ба соҳил нараванду дар мавзеъҳои хатарнок ва манъшуда оббозӣ накунанд. дар акси ҳол рух додани ҳодисаҳои нохуш вуҷуд дорад. ба зами дар вилояти мо кормандони хадамоти огоҳонӣ ва пешгирии ноболиғон ҷавонони мо 1530 маротиба амалиётҳои рейд ва муштарак гузаронидаанд ва худи раёсат бошад 200 маротиба мо худамон кормандони раёсат оиди ин кирдорҳои ноболиғон амалиёт ва рейдҳо гузаронидаем. рейдҳои мазкур дар тамоми шаҳру ноҳияҳо гузаронида мешавад. давоми 6 моҳи аввали соли 2023 1530 маротиба чунин рейдҳо гузаронида шудааст ки дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. рейдҳо асосан байни овурагардон 725 маротиба, талбандагон 178 маротиба ва кашонидани бор дар бозорҳо 18 маротиба, ҷамъ намудани маблағ дар нақлиётҳо 11 маротибаро
ташкил додааст. ҳадафи асосӣ баланд бардоштани маърифати ноболиғону ҷавонон, пешгирӣ кардан аз ҳуқуқвайронкунӣ ва кирдорҳои ношоиста мебошад. гузориши Мафнуш Кур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.